барои чӣ ба муҳоҷират омадӣ Федератсияи Россия? ризқи мо дар ҳамин Россия будааст. мо чашм ҳуй кардем, ростиш ҳамин Россия гуфтем. Қонуну қоидаро риоя кунем. Ты говоришь, у нас так не ходят. Где у нас? Девушка или мальчик? Включи камеру, блядь. чӣ тавр мо мардуми худро бояд тарбия кунем? ира мотивша фаҳмидан дар ко чӣ мотив дошт. Может быть, ҳамин занак ура маъқул шид. Бачаҳои катене ки агар бибинан, анха гӯшти гова ростиш тавар гирифта дасткамека майда кареста. Я сари калат сияҳбод бугум, одамои кала фақат қар мекунанд. Первую очередь ҳамин воспитание. дӯстон бо як бор дигар хотиррасон мекунем ки мақсади мо пас задани миллат мо нест. барои ояндаи мардуми худмон ба худо қасам переживат мекунем. Қолиноро ҳуҷ мекунанд, дар таи қолино нос кард. вай масҷида Уй меган. Ги май стаги моро қарз дорум, ай ҳамун пулимати мошин кайф када гаштести. Хоаре апай ту нестай. Даже у ай Тоҷикистон ам нест. Ҷи бигӯ ки манам рақс мекунам, ҳама нигоҳшон доран меган ё девона бошанд. дӯстон ассалому алайкум. имрӯз сарҷам шудем барои яке аз проблемаҳое ки мардуми мо дар ғарибӣ танқисӣ мекашад ва на танҳо дар ғарибӣ. Ман фикр мекунам ин проблемае ҳаст ки ҳар яки мо берун аз ватан намояндаи миллати тоҷик ҳастем. Какая разница? Потому что с тобой надо мужчина разговаривать, девушка. А ты тупой, ты что не видишь, кто я? И чё, блядь? И чё, и сюда ебать, да? Друзья, без рекламы в нашем деле очень сложно, поэтому хочу вам рекомендовать своих партнеров из Огузмед. Огузмед – это пересадка волос. Это клиника, которая может вам помочь сделать пересадку профессионалы своего дела. Ва меҳмони имрӯзаи мо Ҳофиз Акибеков, боец ММА Лигаи ACA. Ҳабибуллоҳ Қурбонов, блогер, айни ҳол бизнесмен, одаме ки дар вали ниҳоят бисёр чизаро медона, мефаҳмона ва ёд метиҳад. Ва бародар мо ҳамавақт дар хизмати халқа, ҳамавақт толи збор, толи ис, толи усу мардумда ёрдам метиҳад. Акаи бобоҷон, хуш омаден. Бачаҳо хуш омаден. Имрӯз мавзӯи барномаи мо яке аз проблемаҳое ҳаст ки проблемаҳои дардноки ва сар мекунем. Ҳофиз, аз худ мехоҳам сар кардан, якумш ки барои чӣ Федератсияи Россия омадагӣ кор кунӣ? Ассалому алайкум всем. Бачаҳо, хайшу бигӯм раднои. Мо ҳама омадем инҷа ки сума кор кунем, да? Сума кор кунем. Ина ман омадам, ман боецам. Кадом як одами дигар, например, Валберес, да як одами дигар, например, блогер. Ҳамаш коркунӣ омадан, да? Накормить семью, так скажем. Барои ҳамин Москва да омадем, Россия да, точнее бигирем, Россия да омадем. Конечно, мо бояд қонуну қоидаро риоя кунем. Мо ира мехоҳем, намехоҳем, мо ира мекунем. Чунки мо омадагием инҷа. Мо ай Тоҷикистон, Россия да омадагием. Ино уҷа омадагӣ нестанд. Хай мо дар Тоҷикистон қонуну қоидаро риоя мекунем. Бале. Хай на Россия да омадем, майли здесь свободная демократия, да? Например, қонуну қоидаро бояд риоя кунем обязательно. Чӣ хел мегӯям ки Ҳофиз, давлати якчишмаҳо ки омадӣ, якчишма шав. Конечно. ва чӣ хеле ки ман дуруст фаҳмидам, имрӯз бисёри варзишгарои тоҷик ҳамаш дар ҳамиҷаанд. Куҷо раванд дига дар ҳақиқатан ҳам. Баъд барои чӣ омадагии мо инҷа? Ина ман дар гирди варзишгароям барои оне ки дар инҷа шароит муҳайё ай. Дар инҷа мисоли гап Ҳофиз метавона ки ягон ча добиваться кунад именно дар спорти худаш, то оне ки мисоли гап за океан ҳоҷ нарафтае. Ҳабибуллоҳ, савол ба худат, айнан алам хеле савол, барои чӣ Федератсияи Россия, барои чӣ Хитоине, Американе, Туркияне маҳз ба муҳоҷират омадӣ Федератсияи Россия? Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ташаккури зиёд бардин. Дуюм бор аз даъват кардестин. Хай савол дар чунин ҷавоб метиҳам ки ин ҳама да фаҳмоай мо барои чӣ ҷа мебием. ҳар каса ризқиш дар ҳар ҷое. Ризқи мо дар ҳамин Россия будааст. ва мо ҳамин ҷо омадем, якум бор маъқул шид, кор кардем ва дигар зану фарзандомонам овардем дар ҳамҷода хондаистан. Барои чӣ дигар давлат не, барои ки дигар давлатҳо забонашон намедонем. Дуюмш ки ягон бизнес ҳам карданӣ бошем, агар дастгирӣ мекардагиҳо ҳамзабонамон дар уҷо камтар ҳастанд ва шарту шароити ҳуҷҷатгузоришам қинайда дигар давлатҳо иҷо осонтарай. Ҳаминҷа очира тай патент кардан қинай, ба ҳар ҳол забони русӣ қатъи мо да фаҳмоай. баъди қиндии документ ки меброӣ кор ёфтан осона иҷода чим дигар давлатҳо.
баъд ҳам як анъана шудагиҳои байни мардуми тоҷикистон ки коркунӣ аввал бояд Россия биравӣ ба айҷа дига ҷудалашӣ ҳамин хел. ака бобоҷон айнан анамхалӣ савол барои чӣ ма муҳоҷират маҳз ба федератсияи Россия омадем? Ассалому алайкум, раҳмати худо ка бардин барои даъватон. Чела ка блог гуфт на танҳо анъана мо чашм ҳуй кардем ростиш ҳамин Россия гуфтем пешниҳод кунам як ҷо омада ай Москва ба он хотир барои як лиқма нун алҳамдулилла давлати хелмон ки обод шуда истода иншаалло аммо чела ка блог боз ҳамагон қайд кард ман бисёр давлатҳо ки рафтам возможности новобаста он мушкилое ки дар сари мо баъзе ҳаст ё омада баъди омада истодааст возможности ки дар ин давлат яъне ки шароитое ки барои мо муҳайё мекунад давлати Россия дар дигар давлатҳо ба мо мақсад шароита муҳайё карда наметавонад ҳастан бисёр мушкилое ҳастанд ки дар инҷа тезтар мақсад ҳар як ҷавоне ки ватан меояд новобаста аз синни сол дар инҷа чӣ кор мекунад дарав рушд мекунад кадом соҳаеш бошад бизнес бошад духторӣ бошад блогерӣ бошад ё ки мақсад ба эҳсос парсиментҳо бошанд дарав рушд мекунад ман хел фикр мекунам ки Россия барои мо худи ҳозир хубтар аст ё ки хубтар буд возможности барои бачаҳои мардуми халқи худмо бисёртар додагааст. бисёр хуб ана ҷавоби ҳама аниқ шуд ҷавоби ҳама маълум шуд ки ҳамаон барои ҳаёти ва зиндагии беҳтарин омадем инҷа аммо дӯстон бубинен ин хали видеоро нишон метем тона барои чӣ мардуми мо яке аз видеоша на ин бародар мо мисоли гап ин видеоро ҳаматон дидагин мебиёяд духтари руста мега ки дар ҷои мо хали либос намепӯшанд. Ничего. Что тебе не Ничего, нравится? Я говорю. хочу так, как я хожу. Я хожу вот так, как я хочу. Ты говоришь, у нас так не ходят. Где у нас? Уезжай туда, где у вас так не ходят. У нас это нормально. Ты отвечаешь на мои вопросы. Ты девушка или мальчик? Включи камеру, блядь. Что ты? чӣ тавр мо мардуми худро бояд тарбия кунем барои чи ки ҳамамон ҳофиз айти премер мегиранд бачо айбулла айти премер мегиранд бачо ака бобоҷон ахтан премер мегиранд любой кори ки ту мекунӣ бобоҷон кардеса ма ҳамин корро мекунам мисолига даже тарзи либоспӯшиёмон барои премерай не ки ха ман ҳоли надидам ягон тоҷики ки ина мехари мошинша ман карда боша она мехе мисолига духтара придиратсия кунад ира мотивша фаҳмидан дар ко чӣ мотив дошт и беақл ман напрямую ҷума худ ма ҳақ метим беақл бугум ира чунки айрӯи бисо бачаҳо страдат кардан дар як ҳолати нозукӣ дар ҷои захм намак пошид и беақл бачаҳоро ма намедонам мумкин баъзеҳо сахт барасад ки ҳамватан нихтаи хеле мегӯй чунки ай одам мода сахт расид равой ида аввалаш ки мардуми мо як санъати гапзанӣ доранд моро ба одобмон мешиносанд меҳмондоримонро мешиносанд дар дигар ҷо моро як ҳамчун як одамои хуб мешиносанд добрӣ мешиносанд вале мутаассифона байни мо дар баъзе ҳамхалиҳо пайдо мешаванд ки номи моро пас мезананд як каса дар роҳи дуруст даъват кардан бояд одам ба примери худаш қайд даъват кунад хеле мошина газ монда саи раҳи великакира гирифта қариб биғалтонаша ба трезар хамонда ҷои мо дехели намепӯшанд может бит ҳамо розиам бошанд ки ҳама менда ва та асабӣ карди вай вообще тра гӯшам намекунад ҳамин тарзи даъваткунӣ ҳамин хатоаи худаш мисол одамои хуби ҷои мо ба примери худаш қайд нишон медиҳад мисол ҳамин чоя хурд мехезад стаканша мерава мешӯа иҷара мағзоша тоза мекунад мисол дар як квартира дигарҳо шар мекунанд ҳамон корро мекунанд дигар миллатҳо бошанд агар мебинанд ки тоҷик пример нишон додесай ва ҳамон одамам ки мехост ки хеле як каса роҳи дуруст даъват кунад агар бояд вай гирди худаш сар кунад аввал бояд зану фарзанди худ ча аввал тарбия кунад роҳи дуруст да барои зану фарзанда дуруст тарбия кардан аввал ту худ бояд тарбия доштагӣ бошӣ хеле хали галранс боши агар намедонам вай шояд намедонст ки вай сёмкаш мекунад вай хост ки как-то нишон буд як худша ӯ ягон цел надошт ба фикри ман лекин ай пиштинам хали беақлиам ё ки як танистам мутаассифона ранги ҳами мегӯи расписия намондагӣ бошанд ҳар моҳ яттай бояд буброянд мо гап мешунавем хай чӣ хеле ки ман медонам брат ҳамин ба мусулмониам бигирем например любой одам бояд прежде чем замечание мекунӣ ҳамин ӯ вераш совсем дигарай
تو حق داری و حق داری همین مسلمان خود همین خیلی دیدی например تو را например چی بگم زمیچانه میکنی ای ویرش دیگره ای یکم دویم من فکر میکنم در اوجا فقط دوی خد تیک توک تو داست دامی خیلی یو برای خایب یو چی خیلی بگم موجود بید امی زنک ورا معقول شید امین راه خطی نسامم دلی موجود امین راه خطی موجود نشید امی خیلی فهمیدیم راجون لیکن نسامم دلی مو بود خیمو این ای توجستان اومدیم مسکوا دا например روسیه اومدیم ای خیلی کور تو چی اوچ خیلی میپوشد کجا میرا چی کور میکنه ای خواره اپای تو نیسته لیبا даже у ай Тоджикистоном нест хорошо, а мы землячка то буша майли мешава. Туда стыдно набушай. Туда стыдно набушат, вот именно. Хай уам چی بگم обруи миллата, а му занака меган, например, у ай Тоджикистон буша, то метуни мерай, у ра замичан мекни. И совсем дар давлати худая, а ми занака ми урус давлати худая чхели ки бифурат, одеваться кнат. Тем более инуда разрешено ми хели. Хай то ах надора ми хели беу и хели, например, чи богом. Ничи, бигзар бра просто всё. И кот не стоит. Конечно. То это чи фарқ ай уч хела деваться мекне. Бу просто гзашта рафтан дар. Ай барои як кас, просто айно уже в голове амин хела я барои як кас ҳамаи одамора як хела медуна ино. Ина аҳвол аэропорт. Конечно. Ина аҳвол дар любой ҷои регистрация мекардаги бачаҳо чиратода. اما момент یک چیز یه قایت ما قبل پیش گفت اکی моментش که در کادر غلطی دیدن مثلا میگم بچه کیوش مو بسیار سوی هستن که در کادر نمیغلطن اگر ما پس دادن ملت خود موضعی حالت باید نکنیم مقصد باید ما حرکت کنیم که فهموندگی کنیم با کدام خاطر خاص حالت خلق خودمو در این حالت نمیشه بروز در یک حالت مندرج یک حسیات اوه بروم نبروم گرانیت گذارم نگذارم من حقیقت خواهش میکنم دعوت میکنم مقصد از یک که بلو مقصد که این سینی سال رفته در همین سوهای ما هسته بلوگری تو دیگر رو فهمونده دهی تو همین معنی بچهای ما رو کم کم بیدار کن نمیگم مقصد مغز سر ندارم بعضیش متاسفانه نمیفهمن علل خصوص همو بعضی بچهای دوره کاتولیکی بود بچهای کاتولیکی اگر ببینن میفهمن چقدر مقصد باز رفتاری از طرف بچهای خود حتی یک حالتی بود که انخ گوشتی گوه راستیش نیم قدر پرغه گوه موندگی توار گرفته دست کمی کم ایده کار است نه حقیقتا الله شد میگم چه بچه‌ام دیدم یا که من دیروز در لوبنان که هستیم بچه یک توجیک یک موزیک شبنم بود یک چه بود بالا موندگی مقصد در تریتوری که ما اونجا هستیم لوبنان اونجا ما نان میخوریم اگر که اونجا خپانه پرابلم باشه ما رو پرابلم میشه مقصد پراوی کسرش بچه‌ها دویدیم даже سیستم اشتوکش کردیم کرونا کرد موزیک بلند هوی خورد رفت یک جگولی حرکت کنیم ژگولی نه ها اون چی میگن 06 بود 07 نمیخیلی با بالموس این حالت ها هستن که باید کم کم به همین خلق خود متاسفانه 24 ساعت همین لیستات میکنن چی اینترنتی باید کم کم فهمونده دهی کنن از خود اکام سر کردم اصلا همین صورت تو مردم فهمه که نکنه حالتی که هست با بدتر نشون بله خیلی کنیش ما مودموی ایدئالی نیستیم نسامم دلی خیلی لوبوی اودم شیب کدورا لیکن ای уже через чур беақлигӣ на самом деле хеле на бародар мо гуфт беақлай на самом деле уже беақлигӣ ай просто даиҷа фақат дуви хадай амунор ки ман гуфтам амунор либо аму занак маъқул шид либо ами хеле падхуд кард натонist карда падхуд либо ӯ барои хайп майп ами хеле типа худша нишон дод одами ами хеле ӯ хеле хай майли ту ай Тоҷикистон бошад бигӯ همین خواهرت باشد مال توجیکستان هم نه همین مسلمان باشد بگو این خود ویرش سفسیم دیگر او دم دیگر تیمبول باید UFC تیمبول انا جو باید UFC کتو هم دخترک سریوس نه ти نمیدونی وای باید UFC بخدا برای خایپی خیلی وای شد همه باید چی گاو زدن вот именно гане может у ممکن даже یک با یک میزد چم دختر бо шарманатар меши бо шарманатар хай ядам кам ози нави Жигули гума Жигули гуфта гашая бурга хандим бачода сахт нараса Жигули дорода лекин ма барои чӣ гуфтум музикаро баланд карда хай ягон мошини вақт воҳимало шудаги боши ягон баланд кини ход ҳамушам не приветствует то наки Жигули кати яму рафтеси бо газ метан овози Жигули баланд гузаштагишку бе музика уже коса нигоҳ мекунанд шамура тем более музикаш кати вообще мега таджики сразу же мебинанд медонӣ бо ҳама
ғамгиниш чи яка ҳабило го хелуш герби тоҷикистон мезанад дар лабавоиш خیلی من میلیون تا دیدم ایو نه اولی بابا جون چی در کار میکنه؟ در همه سخت نرسه گپو بخشش بسیار ما در پیش ویدیو هم دا یکم خیلی نصیحت هم کردیم یکم چیزا ما یک بار دیدیم یک کنسرت قدم قربونا رقصای همون رو رقص کردن میبردارنش اچوقش میکنن تو میخرن در بین استانه اول در زمین نمونده که ایش میده و اچوقش میکنن امیر رقصا قریب 15 میل زمین در پشت نمیرسد ایش میبرداره ایش همین پلاس خیدیس چند درام جوش ما دیوانه شدیم یا خیلیش خوز یکم او چشم رو اچوق کردگی نیسته او چشم مادرش هم روی دست برداشتگی نیست زنش هم روی دست برداشتگی نیست پولی مخشر دم دادیسیان ما کنتا عصبام کلید شد خستم گپ زدم دا اونجا دا ویدیو کردم بعضی بچه‌ها بعد میگفتن که این ده همه داخل نداره خفه نشین اویسته مردم ما گفتی یکم که با عقلمون هم هسته خط ما هممون ایدئال نمیشه که какой-то جوش هسته که عقلمون میگیره مردم خودش به عقل ما سمیلا گفتن گیرین برای که اینجا اوزی ما اوز بگم که سری کلت سیاه بود بگم آدمای کلا فقط کار میکنه آدمای مهدور هم گفت من سخت میرسه تو مهدوری تو پروانه دور دیم خود کار نمیکنه کال کسی اصلا هم کارش میکنه همین گپی ما پریام اوزی هم گپوی ما پریام تا همو دمو داخل داره که ایروی اومو فقط استرادات میکنیم تو شتو و میکنن ستید نداجنی تولک مویای امین داج تاجیکستان داشتگیم ببینم که وی میگن دوستان бо як бор як хотиррасон мекунем ки мақсади мо пас задани миллат мо нест барои мо бо забони тоҷика дестем ва мақсади ягонаи мо ҳамин аст ки тарбия кардани гохела одамо мухма тарбия кунанда маълим ва чихе ки ҳофиз гуфтак ҳама айб дорам мо ҳам айб дорем не ки ба ҳар ҳол ҳаракат мекунем ки мардуми мо миллати мо бигем хатогӣ накунанд бигем либоси нағз пӯшанд рафторшуна кирдоршуна беҳтару хубтар кунанд анаки як мавзӯи дигар ҳамамона дахл дорам ин чиз комментария ҳақорат дар ютуб дар инстаграм боядтон боша вақтҳое ду бачаки тоҷик ҳақорат карда буданд бачаҳои чечена вес миллат ҳақорат мо омадан қапи нашудан таги лағат гирифтанд ку бубахшиш пурсид бубахшиш пурсид и хали якчандта буданд брат якта дутан якчандта даже даҳҳо буданд бисёрша видеоша парфидагӣ нестанд брат бародаро пеш аз комментария навистан шумо бояд бидонед ки барои ҳар як гапи мегуфтагитон шумо ҳамчун мардак бояд ҷавоб гӯед комментария менависен шумо фикри шумо чӣ нависесен ба бисёр камил гаджиев кстати буд камил гаджиев хафа шудагӣ буд айма ки барои чӣ гуфт мардуми тоҷик мана ҳақорат мекунад ҳама 2 сол пеш камтар проблема шуд қатъи бои нурулло оҳо баха гуфт чӣ гапе комментария мана дуро хон ҳама мана ҳақорат кеста мекунам гап занам хайр одна чӣ бигум и уже перви делам ихе бигум ки ай воспитание ин ай хона меравад брат чӣ хеле ки дар хона воспитание аст ин хеле далише меравад брат ҷон ами як бор ту да например ин ами ота например акаи калони например ту да разрешение дод як ду бор гуфти ягон чӣ нагуфтан воспитание ин ами хеле меравад фаҳмидӣ баном моло ина мо хонада ина очама ами хеле буд ки баном моло мо метарсидем сахт метарсидем мо мардакем например даже до сих пор утро намезана утро намешканад ами хеле гапо мезанад ки қатъи гап мешканад фаҳмидӣ брат конечно дуруст и самое главное ами якум айхона меган чӣ хеле ки меган первую очередь ами воспитание первую очередь воспитание бод уже учёба бод уже ами спорт и так далее воспитание общество воспитание хай сар мешавад айхона дуруст гуфтӣ аввал ами воспитание ами хай ами воспитание ло ҳамаи воспитание дали хай дар хона вера ами воспитание ами ну якум бояд любой ами оча қати оташ бишинанд любой кӯдака бигиранд ами хеле воспитание бикунанд ки ами хеле ҳақорат накунанд на самом деле любой таин аймо например хоҳару духтар даже оча любой хай чӣ бигум инстаграм дора бра хай ам медрояд например ина ман бой доштум ина например хоҳари ман медрояд ми комментариёра мехонад ки хай чӣ навиштанд например хай интересне ӯ медрояд мебина ами хеле ҳақоратҳо например
ӯ бачае ки инами хеле ақуратҳо менависа, ӯ ҳам хоҳар дорад, ӯ ҳам духтар дорад, например уча дорад, яке ина хоҳараш дромад, например дромад ему комментариёра мехонад. Истиднае. Мисли бачаи хай воқеа гузашт мақсад барои ӯ таргоис нет қабиданаш да Питер айру чи буд айру комментария бад дар ҳолате ки оли надидай ба комментария хизм ба ҳаёти хизм медонае чӣ мешава ин ҳами одаме ки бад мехона сараш кор намекунад ку ӯ сразу любой агрессивный одам ки сараш кор намекунад ҳами нормальный хондагӣ нестай ӯ сразу ба ақурат гапи аввал ҳами ақуратай любой одам любой ҳами нохондагӣ ба номул ҳами хеле мекунад ҳами нохондагӣ ҳам хай намегем ҳами мо ҳам иқа нормальный хондагӣ нестем леки чӣ хел бигум бетарбия да бетарбия ӯ сразу ин ҳами ақурат сар мекунад сразу бародаро хотиррасон мекунам ки озака бобоҷон бисёр як мавзӯи чуқурра гирифт аз рӯи комментариш турмаш карданд бале бисёр чизи саволу ҷавобуш ниҳоят вазбина барои ҳар як чизе ки вақте менависем калап на кор фармоне ки оё шумо дар гапи хутонгу навистагӣ ҷавоб дода метавонед ё ки не дар сари қаҳр бисёр ин чизо мешавад барои ягон вақт ягон чиз нанависен даже агар ҷавоб гуфтаам тонен накунен ҳамин кора гапҳои ганда нанависен менависен гапҳои литературни ҳаста гапҳои адабиёт ҳаста литература иҷозат метия яъне ки адабиёт иҷозат метия ане ки модарша фалон кунам ана оташа бои хелш ота хӯрад мекунам медонед ма ҳози ҳами видеое ки мо кардастем характер ягон каса алиш мекарда боша ҳами видеои мо боварӣ ма 90 ба 10 вардинҷон алиш мекунам ё намекунам намекунам чунки ин видеои тарбиявӣ дар каналҳои бачаҳои тоҷикомон бисёр аста баъд бисёр видеоҳои исломӣ аста переводҳои русӣ қати бачаҳомон тамошо мекунанд ва чандта видео ман худам кардагием хитам бо кардагӣ якумш нестай одами калона иваз карданаш қариб ки номумкина барое ки вай уже сини соли сели мау шумодай ӯ моро барои худаш пример намебинад вай баъд аму интихоб кардагия аму дунёеро ки кайф карда гаштеса дар аму дунё круги определённи круги худаш да барои ба фикри чон қати ӯ мегӯям ку кто ты по жизни мегӯям ку ҳар кас определит кардагия да кто по жизни ӯ ҳар кас фикр мекунад ки раи чоткиро ҳаму вибират кардагия бачаҳои куча фикр мекунанд ки моем зур бачаҳое ки мисол қафои намозу қуръону динишонан ӯ мегӯянд моем зур бачаҳое ки мисол хондесан донишгоҳро аспирантурау докторантура хондесан далше ӯ фикр мекунанд ки ман раҳи дуруста гирифтагиам мо блогерҳо фикр мекунем ки мо дар хизмати мардумем моем дар раҳи дуруст ози мо спортсмен здоровый образ жизни гуфта бародарои азиз оное ки ҳақуратчиян хушона гарини мегиранд ку ва ё ҳам дар ини ҳоли видеои мо даже мумкин даже биханданд изменид намешаванд фақат як чи гуфтанӣ мешавем ки худ агар характератонам алиш нашава худтон барои худтон раҳм кунен ма як чизе ки якам гуфт як лозунг дар инҷам ҳозир дорум бренди хичат вай придумат кардаи братан ништияк ма дидум гап маъқул шуд главный образ льва а дух волка ма фақат дар комментариё қати кадоме агар баҳс шавам як гапш мегӯм ин гапи ранги вай шудагиаши пеш ай чиликора кор фармондан дар вақти комментария навистан иқак сар аввал кор фармон баъд амро дуруст менависӣ тасмим гирифтем ки мо мақсадмон кантар дигаргун кардани сатҳи ами тоҷикҳо дар Россия буд ами рӯзи аввале ки 2017 ман блогерия сар кардагим патента чӣ хеле кардан дар кораи регистратсия чӣ хеле кардан дар кораи мигратсиони карта чанд рӯз вақт дора билет чӣ хелиш возврат не возврат декларатсия бедекларатсия аэропорт регистратсия ҳамин чизро мефаҳмам документатсия мардум фаҳмидан ёд гирифтан мақсади ман ҳам аввал ҳамин буд ки ягон оҳиста мардум ёд гирифт ҳуҷҷатгузория оҳиста бизнес далши рафтеста ма барои ояндаи мардуми худмон ба худо қасам переживат мекунам ҳар боре ҳар кор мешава ку инам ягон чи крокус бошад чи не девонаи беақл бошад чи не бо инаи шав диди вай занша корша мекунад ман мебинам ина ман шумо да дурӯғ мегӯм ина шумо надидесин ҳаёти мара марда ки ҷамолдин мебинам мара хонагиём оилам ма қариб 2-3 рӯз ку инам
просто ин ранги зомби мешам. Тамоми пабликои Кавказский медром, тамоми ҷоҳо комментариро мехонам ки ҳамин вайрон мешам. 3-4 роз ба хидмат меом ба худои тамошо кардара. Ба як хулоса омадам ки и калонора фақат амун калонои хулиганан ку вообще намефаҳман ку хали хулигани намедонам беақлан ку ворам байни пошон як шай ку қайчи мекини ба ақл мешаванд тамом дига хали гап қати намефаҳманд. барои ҳамин ма як фикр кардем ки насли маидаро тарбия кунем. барои ҳамин хотир мо ҳеҷ реклама намекунем хидмаву як школае кардем ки онҷода компютера меомӯзонем баъди компютера меомӯзонем программа меомӯзонем худи шуд дар любой корхона ҳамин намиҷада барои ту монтажёр дар курайта сценарист дар курайта дизайнер дар курайта ҳамин бе ҳамин ягон код пеш намерава ранги оксиген дар курайта правильно и также любой корхонада ҳозир дар ин момент одами компютер нағз мефаҳмеда ки как оксиген дар курай бигзор дар оянда мо гази карбонат набошем барои Россияра гази оксиген бошем правильно ки мо дар кор бошем любой тоҷик ки программаро метавона компютера метавона бо дальше бо ёд метавонем искусственный интеллект чат gpt хокубалои ин чизора уже мо насли ояндара алиш карда метавонем. ин ҳами видеои мо таъсир кам мегузорад. мо айхмо от себя зависящее бояд бикунем, но всё равно ё қати ма 5 сол задестам қати ахириш ба ақлиш мар дастгирӣ мекунад ба ақлиш дар бари ма астайна ки ахириш қати уна дар пятёшка дормадан задан занака пулора гирифтан 2 сол пешку аму территорияра чистит кардан чанд сол бегуноҳу ба гуноҳ сокша қариб ҷафидан. И также ки мега ки бобуҷон мега ки я гӯшти калона дар болои вай мондай креслаи вай дар куча мешитаги лавка дар мондай тавар қади гӯш майда касида мар айпадезоама нигоҳ доранд як ваҳшигари моро нишон метиҳад ё ин ки дар мошин ма хидм шиштум дар ин ҳамин садавот буромадем дар мошин дар ин хидмат дарем шиштум таксида гуфтум ки вай мерем котелники ай пеш мошина омадесам бод мо иси бравем фар дод сигнал дода ҳам қадар памех дод разворот кард сигналш додан дара пушид фромат рафт қати разбор кард чӣ мегӯй гуфт омад бошиш ҳай кардем омадем котелник ма вай баъд намекунам пас намезанам ному фамилияша ма рақами бошида нагуфтестам ку ма дидум ки вай нарушение кард бо сигнал додагири қатиш любой хигал зад барои чӣ барои ки 10 таксисти дигаи ҳамаш як шток мекашанд ку вай рӯз талхаш мекафа дига ҳай кардем рафтем котелник ҳар як тӯя накопиться мекардан мегира баъд чӣ кор шуд котелник ки азоб кашида уҷа ҳамин одамои сода бечора шахсое ки бегуноҳ семени зиндагӣ я таниста ё мо бораи ин последний собития гап задестем и последний неста и ай солое ки мо дар ҳамин дури темоем чандтаи хеле корошида омадеста чанд бор шуди хеле кардестиян ё алиш намешаванд мутаассифона ма дастамо бардоштум ма мехоҳам ки насли ояндаро мо дига тарбия кунем барои ҳамин одамои бисёри тоҷикои мо хати семияшонанда иҷа хар макка равад бозояд аму хара бисёр ба маврид гуфтем шумо ака ҳамин чиза дар бораи бизнес дар бораи хондан дар бораи дигару дигар аммо мо мехоҳам як чизи дигар мо сар кунем бародарои азиз ака бобоҷон мардуми мо элементарна барои чӣ ҳамаш не ҳастанд элементарно либос пӯшида наметавонанд либос пӯшида наметавонанд як дуюмуш гоҳ хеле бахшиша адаб дар меояд дар кунуш ба ҷо кардан нос мебира Россия нос як чизе ки мисоли гап як ифлосии ҳаромӣ ма уже 10 сол шуда ми видео нагам ҳар як одам мегӯяд нос каша фақат ҳар гап мегӯяд хафа наше бародаро ки нахтанада безеб чиза безеб чиза мега намеша парафта ма лично прима чашмои худум қатима 4-5 одам дидагим ки намехали бас кардагиаш значит мешава любой ҳамин одам цел монди любой чӣ мешава ма дидам бас кардаги масҷиди проспект мир намемона шавхо кунин унам калон қолиноро ҳуҷ мекунанд дар таи қолинон нос кард вай масҷида дар дарини масҷид фукараги будам ин ҳамин чизе ки мо намегӯфт дар ин кор узбек буд тоҷик буд миллати хеле пас наздаистем ма чизе ки ба чишм худам дидам имомаш гуфт ки мо мерафтем бомдод мегуфт ки ин ҳаминҷа туф мекарданд баъд қолиношро хеле алаш кардан шавховрай намунам соати муайяне маҳкам мекунанд вақтин ин моментош дар масъалаи акнос кашо ҳаман худ сахна аст баъдиш мақсад одоби хуб не гап сахн бояд мо гӯем ки ҳамин чиз дар ахтан мисли як ахлотай адаҳаншо мебурам буи ахлот барои ҳамин муроҷон оли ҳамин москвадам ҳамин тоҷику узбаку тудасуда ҳамин хеле буда квартира сдават намекунанд агар ҳамин одам масҷида туф мекуна квартира барояш чия квартира уже ягон чи нест уҷа любой кор мекуна ҳамин масҷида туф кард квартира уже
Да. барои ҳамин наметиям бад ай барои ҳамин хеле одамо бо ҳамин хеле биёем бо дигар бечора стадат мекунад. дӯстон овардано бояд бори хотиррасӣ мекунем мақсади мо пас задан нест, мақсади мо тарбия кардани миллати мо аст. яъне ки либосҳои хушрӯ пӯшидан, тоза гаштан, ини хел чиза нос пос задан изот яна дигарид ҳамин кадоми нос мена изош битиен видео мекунен партоин бахудо ҳатто бародар мо ҳастае ку дастгирӣ кард ку мардума дар дилини вай будагиёра дар аэропорт будагиёра бо калоншавандаи ҳамун аэропорт нависем кунанд дар дилини ваё ностуф кардан бо Да. мехоҳӣ нағзӣ кунӣ барои одамо Каб мешнавӣ. дар туалетҳои аэропорт ностуф дар майли дар аэропорти хали оҳанияе ку чӣ дошт пакет нест дар дори оҳан туф мекунанд ку сатилаи мусри оҳанияе бояд чӣ мешӯӣ охи явна рейси тоҷикистон омодаги охи явна дигар ҳеч ягон хел вай карда наметавонӣ агар 100 дака паса кунӣ камера қати кови меёвиша мисол ки карага мекора ки мекунад дигар И лични пространство ҳар як одамай может биахе мега кори хта бикун рост мегав лекин мо мусалмонем правильно ай тарафи исломам ҳамин чиз исроф ай бар чизе ки саломатиро испортид мекуна вай нодуруст ай уже макруҳ ай меган бисёри хай мо олим нестем шунавидем ки макруҳ меган раст ки хай калоно ки меган мо гапи ҳамборо мегем правильно ин масъалаи либоспӯширо шумо гуфтен бовар мекунед ка ма як бор ҳамин масҷиди проспект мирда будем тоқи сафед пӯшидагӣ омадагиай тоқиш зард шудагиай пас намезанам ҷои хандаш ҳам нестай ин ҷои гирияшай илтимос ҳамин масҷидо мерен як либоси нав харида бимон 7 рӯз 6 рӯз дигар либоста пӯш як рӯз ҳамура пӯш намояндаи исломам ваё дар масҷид уже вай тоҷикай вай уже ҳама дигар миллатҳо ҷо ҳастанд дар байни о тоҷикай как минимум уже мумкин узбек биганаш агар хеле ё узбек ё тоҷикиш мегӯянд барои ки вай ҳеч кас қирғиз намега ҳеч кас вай украинец мегӯяд беларус намегаша вай точно тоҷикай уже обуфи тоза як носки тоза буруки тоза футболкаи тоза як тоқи тоза ҳамура ҳамун рӯз ҷумъа пӯшида бирав ҳам савоб айта ҳам паст намезани мардуми моро не только масҷида метроҳо да ҳамин аҳвол ҳастай охе тоза пӯшидан тоза гаштанам ин яке ай мусалмон бояд тоза бигарда мусалмон бояд хушбӯй боша тоҷик дар гузашта як мардуми санъат чӣ мегӯянд санъатдор буд як мардуми одоб дошт як одамое буданд ки дигар ҷоҳо аймо маданият омӯхтанд дигар ҷоҳо аймо мебахши элементарни чӣ ҳоҷатхона канализатсия чизоро ай форс омӯхтагиянд 10 кас ҷазир мекуна ку 1000 кас дар иҷа мо докторҳо дорем мо дар иҷа спортсмено гуфтига обро мебардоранд дар иҷа ҳастанд ки бизнесмени калон хайр мекунанд яхе дома мегиранд просто ҳами берунша фасадша ремонт мекунанд ай тарафи ҳамун город вайш метаванд заслуженный гражданин чим чи ордер метиҳанд нағзш мебинанд яхе тоҷикомон ҳастанд ки дар правительство кор мекунанд дорем ҳеҷ кавор намешиносад ин як девона мехезад го маймунгарӣ мекунанд ҳама мешиносадш тоҷико бамбас ака бисёр савол ба маврид барои чӣ мо тамаддуни бузург доштему инувай доштему ҳозир мисол аҳвол намехалия ана яке аз саволшам ки мо ба фарзандои худмон ҳаракат намекунем ки аҳволе ки мо аз сари худ гузарондем коре кунем условие кунем ки фарзандои мо ҳамин чизро аз сар нагузаронанд яъне ки чӣ қуввате мо дорем мо бояд ҳозир полностью пурра бояд равон кунем барои чӣ барои омӯхтани забонҳои англисию дигару ми худ гуфти ку ака мо ҳозир аудитория калон яъне фақат аудитория майдақат кор кардам ҳар як тоҷик ки ҳозир видео са намекунанд шумо мо призив мекунем ҳар як тоҷик видео диса муҳимтарин ва основной мегӯям ку саҳмгузории шумо фарзандотунай кинихе бигем содатар фаҳмонам шуд аз ҳама кори бадтарине ки падару модар дар ҳаққи фарзандаш мекунад бетарбия ва бесавод ӯро калон мекунад тамом ӯ калон мешава бетарбияш дӯз роҳзан турма ин хали гапшнав мешава бесаводаш кори сиёҳ дворник кори сиёҳ мекунад дигар ими дар оянда фарзандат мерава ай бетарбиягӣ ҳақурат ҷанг фақат намехали мерава тирма мерава ки намедонам ягон кори дигар да мерава кори безебда тарбияш накарди айби шумо ай падарои калонсол 40-50 солро нагуфтестам 25-30 солои немиси возрастои ма ҳамамон бачаҳои синфи 1-2 дорем уже ин ки бача бесавод калон шид агар айби ту ай на хонондиш тарбияш накарди дар роҳи дуруст барои ҳамин хотир
ами бадбахтие ки кори безебтарине ки дар ҳаққи фарзанд падару модар мекуна ин ҳамие ки либосш намехарӣ чӣ кор намекуна вай пӯли чам калон шава ягон кор намекуна тарбияи дурусташ намета баъд дар дури метро музикаро баланд мондан ҳоҷи бигӯ ки манам рақс мекунам ҳама нигоҳшон доран мегӯянд ё девона бошанд ё ин ки ягон кори дига мекунанд дар пеши баъд мераванд дар пеши центр да площада ба лязгинка рақс мекунанд мегӯянд ки мегӯм ку ҳар сол як гап ҳаста инами кӯҳная ну ки ай ҳамун замон ё омадаистиян к сожалению мегӯянд ягон момент мешидан ки вимираи живид мебуд мемурдан мерафтана ки ёни ҳастанд тамом намешаванд ё ма анаму вақта нервич карда переживат карда ягон аз мегӯяд бирак кори хта кун бача хта тарбия кун ҳар кас ҳар хел цел дора миссия дора ман намедонам ман ами мардуми тоҷика чикор мекунам ҷони ма дахол мекунам вақт патриотизм боша намедонам чи ира ҳама мебинам медонам як кор мешавам вақт се рӯз ман ранги девона мегардам дига мебинем унамро унам девонае ки лезгинка мекуна мегӯяд ки мегӯяд дагестанец бояд то мехед савол мегӯяд сен мегӯям я из душанбе мегӯяд таҷикистанец ҳолати фарзанда бигам ҷа қайд кунам ака ҳолате шидагие ки ами барое ки падар модар ором хоб кунанд ё ки истироҳат кунанд бисёр комнатҳо ака ҳайбло медонам мо мерем ягон ҷо телефон 21 гудака телефон додагия ман фарзанд дорам мақсад фарзандам 24 соат дар телефонан листат кардаиста вай намега ки бачам хонди новобаста ки дар ватан мехонад дар иҷа аммо ҳама москва равоз ё ки россия дар қарор дорем бояд назорат кунем интернет беплай шароитҳои хуб доранд бачам ма як машаведвед ё ки уна нав бурмадинами мултик гудак фақат 24 соат ака вай гуфти якам ки ҳозир ҳолатҳое ки ҳамон хирдан агар ёра мо назорати сахт накунем мо намегем ки мо идеални фарзандои хуб тарбия кардем аммо ҳамин аз ҷомеаи ҳаракат кунем бисозем ки агар ай ватан дур бошем пагару дами ватан ки рафтем изо накашем дар иҷа ҳаракат кунем ки ҳаракат кунем ҳам мактоби хонда истодем як бор дар ҳафтааш дар моҳш як бор барем баи бачаи ма хонда истодем хонда иста мо тамоман фақат дар телефон мақсад баъзе ҷое ки бидан ниёзмандо рафтем мо 24 соат гудак кор шабуд кардан бачаҳо мебинад дар телефон ҳами такалаист охи та ақаллан дар хунат гишнав ташна штаган гудак тарбия ку ту кор накалаистуди ё ки як ҳолате га рафтем я шав аллоҳ шоҳид ки 38 бача дар се комнатака хованд 38 кас ду занаки тоҷик 38 кас хованд ай 38 кас ола ам бачаҳо бибинанд дар ҳами лублино буд 38 кас хованд 8 касаш кор мена мераванд меянд асталниш мераванд як ду рӯз халтур мезананд мегардам ё бо дар телефон гуфти худат мо чӣ мақсад омадем ба мақсаде ки нун роӣ кунем ба хунама кор кунем бо бигардем ба пеш 24 соат навиштагиян ё ки дар телеграммо мешинанд ҳаққоракшапак то саҳара дар телеграм ё дар инстаграм фақат ҳаққоракшапак на танҳо худмо дига миллатора охин ҳамин ҳолатҳое ҳастанд ки ҳамеро гуфти якам синни соли мо калонтар моро гӯш намекунанд иёра ақаллан ҳамун камакак дастгирӣ карданд пешгирӣ карданд гапҳои сиёҳ гуфтем биё ҳақиқата гап занем ин гапҳои мо ҳамаш барои мумкин ягон 10% дахл дошт бисёри бачаҳои хуб дорем чӣ хеле ки мебинем як збор мекунем ягон миллат ранги миллати мо сарҷамъи муттаҳид нестае ман ягон бор надидам ки ягон даже мо қирғизо задан дари посолствошона шикастан дар давраи пандемия барое ки гуфтанд чӣ бояд тоҷикҳо ёрдам кардаистанд мардумша шумо намекунин мо файрод кардем консулша омад хӯрокш додем амрӯз маршрутка бардораи узбека додем лекин тоҷикҳои мо зиёдтӣ сер карданд дар давраи пандемия ягон кас азоб накашид беғарзи ё касалию шикастагиву сбор эрон мекунем ду рӯз дар ҷамъ мешава миллион ҷамъ мешава мардуми мо беҳтаринанд анализиро намекунем баъзе масъалаҳоро мо мардуми эмотсионални ҳастем дар эмотсия любое корро мекунем дар эмотсия ҷангам мекунем дар эмотсия мезанем дар эмотсия дар картамон 100,000 боша мерӯем метем ами камбағала ами касалира амиш камтарак мо тарпед бисёр бача ами нигоҳ кун узбекҳо мо 2 баробар дарҷа зиёдтанд лекин натур мо тоҷикҳо ай узбекҳо ду зиёдтанд бале нёкин арӯи статистика якум узбекистон будай дуюм қирғизистон сеюм тоҷикистон мигрантҳо ҳамиҷада статистикаи берун статистикаи дурун тоҷикҳо якум дар статистика дари турма тоҷикҳо ягон кас чин тоҷикҳо вай тарпеда шида наметавонад тоҷика осонае мо соддаем мо зудбоварем мо дар стройкҳои ягон миллат чин тоҷик фиреб намехӯрад узбек ягон узбекҳои узбекистон айку ягон чира қачон гав бизан намекунанд қатид
ҳазар мекунанд меистанд ихе нигоҳ мекунанд фикр мекунанд бовар намекунанд ягон розыгриш даъватшон ку пул наметаванд карта намехаранд тоҷикои мо дар либоси тройко бедаговор кор мекунанд бовар мекунанд ой ти мои брат мегашад бовар мекунам ро дарагои брат мегаш ку тез да боварш мекунад 6 моҳ бепул кор мекунад охира кидатш мекунад пурра хеле ӯзбеконам ҳастанд фиреб мехӯрдагиш на ки айёри статистика мегӯм тоҷико зиёд фиреб мехӯранд доко демову наме чи хоку бало бозиё меброя ягон миллат бозӣ намекунад чен тоҷик фақат тоҷик бозӣ мекунад асхаб тамаев розыгриш мекунад мошини вай тоҷик мебурад ону ятаи дигараш буд тоҷик мебурад тоҷико любой кор дам метавонам хел не як хелаш хона салот шидагия яъне ки айдасти ҳами кора занаш ғыр занаш гирифтаги ҷири ҷойдара ҷамъ карда рафтагия дига уже всё зиндагиш нестаи дига ура ай тамоми одамо қарз гирифтагия як хелаш бригадир будагиан пулои ба чор задагиан ин роҳи зиндагӣ ёфтае неста як касалияи одам ҳамин розыгриш мекард ҳаминам як дарди ҷомеаи меша рӯзе бида барем кантарама гап занам ҳамин розыгриш ҳамин одамое ки мехоҳанд хали пул кор кунанд ду намуданда азарнико ду намуд мешаванд ду намуд категорияи худша дора яъне ки ҳамин азарника ман дурак ҳисоб мекунам мен намедонам шумо пат мекунед гапи мара падида дил не пускай мара любой чи биган ҳамин азарникоро ман дурак ҳисоб мекунам ҳастай умни дурак ҳастай дурак глупый дурак конкретни дурак ё чӣ халиқати вай мешаванд ана умни дурак шамияе ки предложениеро скачат мекунанд ами xbet хоку бало амиро разбираться мекунанд там карта заполнят мекунанд ё хил мекунанд ки мо ами телефон предложениеро мефаҳмем мо ганда умнием тумара нишонте ки ай спорт ставко миллионерай тумара ягон успешни бача ама хеле хориҷа парвоз мекунад дам мегира хонаша мехӯрона очаш ай вай даволини ай занаш ҳамаш вай ами ставка мехӯра мегада тумара нишонте якта хотя би нестай ҳамаш хонасалотанд ё умни дуракан баъд бо дурак шастае ки инамее ки соҳиби хона мешавам гуфта 10-15 билет мехара соҳиби мошин мешавам гуфта 10-15 билет мехара ин розыгришое ки мекунанд ҳамеша бурзо як кас мебарад допустим ту мебурӣ хурсанд мешавӣ ҳазор аҳмад меги якама розыгриш кардагия дастша меҷиқӣ қанд мечоршанд доира мезананд мошина бача ту чияи давол нишидестӣ ин хуни кӯдакои мара ту мошин харида додагианад дисти ма охирон пулома бой додаги ма саги мор қарз дорум ай ҳамун пули ма ту мошин кайф карда гаштести ту хурсанди мошинда насибат мекунад не ход мебирӣ ход бой метӣ всё равно ту дураки ту ай бо ёш умни дуракан ки мо хали бо приложение интернет ва ё кантаре хали бо айтишник всё равно кантарак мозгитона гирён кунен бихунен ҳалол кор кунен бизнес кунен нормальный бизнес ҳастай бале маънӯи мо мақсади мо бор дигар бародарҷоно ягон каса ғайбат кардан нест мақсади маънӯи мо ҳамин аст ки тарбия кардан ё раҳмат бигам ки ман фикри фарзандои ваёро кардестем фикри набераҳошона кардестем вале сахтшон мераса мефорад ки фарзанди ранги ту азарник боша намефорад тогда мара раҳмат бугӯ ақурат накун я хурат любой вақт мешавад не мо фикри фарзанди вая кардестем аз ҳаб тамаев меган бародар чине дутта пеши ман омадака якташ 800 000 бой додагиай якташ 1 миллион 400 ман медонам ашхиш бмвра брид яктиш бмвра брид ҳоз дига короша полни монд 6 так дар хона фақат 20 билет 50 билет мехара 3 пули бмвра бой дод ай тамоми одам қарздорай наки вая дар ютуб нишон додам бмвра диза хурсан ҳазор омад шумо честни будаин шумо гарини будаин 3 пули бмвра бой дод вай ҳамсояҳош бачаҳои амакии хола ҳама рафт дар ҳамун касал шид дига ия безебай ин як кас аён маҳалла мебара ку ҳамун район ҳама дига касали ҳам кор мешаванд ҳамун ҷода раиси маҳалла гуфтесай дар видео ки раиси маҳалла раиси кӯча гуфтесай ки шумо честни будаин ай бозитон ман мехарам гуфтесай да раиси маҳалла одами уважаемый одам ай ман вай ҳурмат мекунам вай мара мешиносам ман вай мешиносам не ки раиси маҳалла тамом вай маҳалла ҳама рафт дига қафоям масалан аз ҳаб тамом ду касума якташ 1 миллион 400 мегум чӯ тамом мега як 600 умад қарз бо гирифта будае мега уҷи зомби шидам рис шид дар гирд 10 кас гуфта ракета мезана чӣ мезана мега дига овоза нашунидам гуфтам биҳам 200 000 дига нафс 200 дига бизанам баъд мақсад бояд принимат шикин дар картач мегузашта задам мега сӯхт
ай бача қолам қарздор, ай банк қарздор. Умада чико кунам? дӯстон и мавзӯъ ниҳоят мавзӯъ ва яке метавонем бисёр гап занем. бин анака аз ин мавзӯъ мегзарем мавзӯи дигари дардноки дига. ина мо хатти ҳофиз ҳами проблема дучор шудем. Бояд боша масҷид рафта будем ку дар Грозный. Дар пеши масҷид гадоё ҷугиё буданд. Аслша паспорт чаги чи нест яга дар паспортш. Тоҷик. Конечно.